масъулони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи шаҳрвандӣ дар рӯзи ҷаҳонии паст кардани хавфи офатҳои табиӣ бо шарикони хориҷияшон дар бораи таҷрибаи худ табодули назар карданд. дар ин рӯз кормандони ин ниҳод миёни шаҳрвандон хусусан наврасон дар бораи хавфу хатарҳои офати табиӣ ва роҳи наҷот ҳангоми сар задани он машварату суҳбатҳо гузаронданд. аз ҳисоби оне ки кумитаи ҳолатҳои фавқулода ин ҳамчун яке аз мақомоти ҳамоҳангсоз ҳаст. бинобар ин ҷалб намудани чунин доираи гӯем ки иштироккунандагон пеш аз ҳама имконият медиҳад ки онҳо аз вазъи ҳолатҳои фавқулода дар миқёси ҷумҳурӣ аз наздик шинос шаванд ва ба қарори муайяне оянд. ҳадафи ин чорабиниҳо санҷиши омодагӣ ва ҳамоҳангсозии муассисаҳои давлатӣ ва байналмилалӣ барои рафъи паёмади офати табиӣ будааст. дар чорабиниҳо ба ғайр аз ниҳодҳои Тоҷикистон, намояндагони Салиби Сурх ва Ҳилоли Аҳмар, кормандони дафтари Созмони милал оид ба кӯмакҳои башарӣ дар Осиёи Миёна ширкат карданд. ҳамасола аз офатҳои табиӣ дар Тоҷикистон даҳҳо нафар ҷони худро аз даст медиҳад ва кишвар даҳҳо миллион доллар зиён мебинад. сокиноне ки дар минтақаҳои махсусан хавфнок зиндагӣ мекунанд, барои саривақт нарасидани наҷотбахшон шикоят мекунанд, вале мақомот дар навбати худ баъзан аҳолиро барои дар чунин ҷойҳо зиндагӣ кардан ва саривақт онҳоро аз офати табиӣ хабардор накардан гунаҳгор медонад. дар 9 моҳи имсол дар 55 фалокати табиӣ 20 нафар ҷон додаанд. соли гузашта аз ин ҳам бештар ва 35 нафар ҳалок шуданд. Шодмониятим, Озодӣ, Душанбе.